дуруд мегӯем ба шумо тамошобиёни азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. нашри навбатӣ барномаи сайёҳати ҷаҳонро бо феҳристи беҳтарин маконҳои сайёҳии Аврупо пешниҳоди шумо менамоем. аврупо яке аз хурдтарин қитъаҳои сайёра мебошад, аммо дар соли 2019 он тақрибан нисфи сафарҳои сайёҳии ҷаҳонро ташкил дод. дар асл аз 10-6 кишвари маъмултарин дар байни сайёҳон маҳз дар Аврупо ҷойгир аст. ин тааҷҷубовар нест. гуногунии фарҳангӣ, табиати ҳайратангез, таърихи бой, инфраструктура ва амният ба он мусоидат мекунад, ки Аврупо ба макони сайёҳони олам табдил ёбад. будапешт. вақте ки маҷориҳо дар асри нӯҳ ба ин қаламрав омаданд, будапешт на танҳо як шаҳри хеле муҳим, балки ҳамчун маркази маъмурӣ яке аз мусофотҳои империяи Рим ба ҳисоб мерафт. имрӯз он пойтахти маҷористон ва бузургтарин шаҳр бо таърихи 2000-сола аст. вай борҳо ба дасти империяҳои гуногуни олам афтод ва ҳатто замоне зери дасти хонҳои муғул ва ҳам зери салоҳияти султонҳои усмонӣ қарор гирифт. ҳоло будапешт ҳамчун яке аз зеботарин шаҳрҳо шинохта шудааст. аврупо ба сарвати меъмории будапешт аҳамияти хоса медиҳад. аввалин метрои қитъа дар ин ҷо пайдо шудааст. аҳамияти бузурги шаҳр дар империяи Австро-Венгрия инъикос меёбад. ба будапешт сайёҳон барои боздид намудан аз маркази таърихӣ, майдонҳои зебо, осурхонаҳо, қасрҳо, маъбадҳо ва албатта бинои боҳашамати парлумони он, ки ҳамчун бренди миллии сайёҳии кишвар ба ҳисоб меравад, сафар мекунанд. кӯли Блед. ҷавоҳироти табиии шимолу ғарби Словения кӯли Блед ба бренди сайёҳии тамоми кишвар табдил ёфтааст. обанбор ва манзараи атрофи зебои он ҳар сол сайёҳони зиёдро ҷалб мекунад. аммо ҷолиби диққат, ин ҷазираи хурд дар қисми ҷанубу ғарбии кӯл мебошад, ки дар он калисои асри 10 ҷойгир шудааст. сайёҳон метавонанд ба ҷазира бо қайиқҳои чӯбин бираванд, ки сокинони маҳаллӣ онро плете меноманд. макони ҷолиби дигаре, ки таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба худ ҷалб мекунад, қалъаи Блед мебошад, ки дар баландии 1 метр дар қисмати шимолии кӯл ҷойгир шудааст. ин зебоиҳои табиӣ, аттраксионҳои сунъӣ ва микроиқлими мулоим ҳамеша диққати мардумони оламро ба худ ҷалб мекарданд. яквақтҳо дар соҳили обанбор бӯстонсарои тобистонаи шоҳони Югославия ва ҳатто Иосип Броз Тит ҷойгир буданд. лиссабон. пойтахт ва бузургтарин шаҳри Португалия, Лиссабон дар қадқади дарёи Тагус ва дар наздикии уқёнуси Атлантик ҷойгир шудааст. ин шаҳр яке аз қадимтарин шаҳрҳои Аврупо мебошад. гуфтугӯҳои археологӣ нишон медиҳанд, ки ин маконҳо хеле пештар аз пайдо шудани Лондон ё Париж дар харитаҳои ғарбии континенталӣ буданд. лиссабон инчунин шаҳри офтобии Аврупо ҳисобида мешавад ва ҷойгиршавии мусоиди он дар давраи кашфиёти бузурги ҷуғрофӣ дар асри 16 нақши муҳим бозидааст. дар байни ҷозибаҳои асосии Лиссабон манораи Бени, дайри Жеронимос, ноҳияи Байкса, осурхонаи миллии Вагон ва океанариуми метрополитӣ барои тамошо манзараҳои ҷолиб дорад. ҳангоми боздид аз Лиссабон ҳатман бояд ба қалъаи Сент Ҷорҷ баромад. ба фазо ва фарҳанги маҳаллӣ ин савор шудан ба трамваи нодир дар кӯчаҳои он аст. ин ҳамон масирест, ки кайҳо боз ба рамзи пойтахти Португалия табдил ёфтааст. плитвич.
кӯлҳои Плитвич дар соли 1949 мақоми парки миллиро дар Хорватия гирифтанд. аз он вақт инҷониб ин маҷмӯаи азим 16 кӯли калон, ғорҳои зиёд ва беш аз 100 шашраро муттаҳид мекунад. кӯлҳо ба таври каскад ҷойгир шуданд ва фарқи баландии байни онҳо зиёда аз 100 метр аст. оби кӯлҳои Плитвич сарбандҳоро ба таври табиӣ мунтазам вайрон мекунанд, ки боиси пайдоиши бештари шашраҳои нав мегардад. вена пойтахти собиқи империяи Ҳабсбург. вена як ҷавоҳироти ҳақиқии Ҳабсбург ба ҳисоб меравад. биноҳои зебо, қасрҳои боҳашамат ва шукӯҳи меъмории Вена гузаштаи шаҳрро ҳамчун яке аз муҳимтарин марказҳои сиёсӣ ва фарҳангии Аврупо комилан инъикос мекунад. муҳим он аст, ки 100 сол пеш Вена чорумин шаҳри сераҳолӣ дар ҷаҳон буд, ки пас аз Лондон, Нью-Йорк ва Париж қарор дошт. дар ҳоли ҳозир Вена мунтазам дар рейтинги бароҳаттарин шаҳрҳо барои зиндагӣ дар ҷойи аввал меистад. илова бар ин, Вена низ яке аз пойтахтҳои мусиқии эътирофшудаи ҷаҳон аст. маҳз дар ин ҷо Бетховен, Моцарт, Шуберт ва Хайден шоҳасарҳои худро офариданд ва операи Вена яке аз беҳтарин дар ҷаҳон маҳсуб мешавад. Скогафос кишвари гейзерҳо ва дорои манзараҳои табиӣ. Исландия бо шаршараҳои зебои худ дар тамоми ҷаҳон машҳур аст. гузашта аз ин, гуногунии онҳо он қадар бузург аст, ки якташро ҳамчун писандидатарин интихоб кардан ғайриимкон мебошад. дар худи Исландия якчанд шаршараҳо унвони зеботаринро сазовор ҳастанд. сайёҳонро аз ҳама бештар Скогафос ба худ ҷалб мекунад. ин мӯъҷизаи боҳашамат баландиаш 60 метр ва бараш 25 метр буда, сайёҳонро на танҳо бо андозаи худ, балки бо шакли росткунҷаи мунтазами ҳайратангезаш ба тааҷҷуб меорад. мегӯянд, ки аввалин қабилаи викингҳо дар ин ҷо маскан гирифта буданд, сандуқи пурганҷро дар кӯҳи пинҳон карданд. дертар як писарбачаи маҳаллӣ онро пайдо кард, ҳамин ки ангуштаринро аз сандуқ гирифт, сандуқ ғайб зад. аммо худи шаршара бештар диққатҷалбкунанда мебошад ва агар бахт баландӣ кунаду зимни сафар офтоби пас аз борон намудоршавандаро бубинед, метавонед рангинкамони дукаратаро тамошо кунед, ки хеле кам пайдо мешавад. Даламитҳо як минтақаи зебоманзараи марғзорҳои кӯҳӣ, кӯҳҳои сангӣ, баланд ва нишеб мебошад. ин як қатор кӯҳи дарозест, ки дар шимолу шарқи Италия ҷойгир буда, якчанд минтақаҳои кишварро фаро мегирад. он яке аз маконҳои зеботарин ва машҳуртарини истироҳатӣ ба ҳисоб меравад. нуқтаи баландтарини қаторкӯҳ кӯҳи Мармалада буда, баландии он аз сатҳи баҳр 3342 метр аст. бо шарофати манзараҳои аҷоибаш, Даламитҳо ҳам барои таътили зимистона ва ҳам тобистона мувофиқанд. дар мавсими гармо онҳо бо хатсайрҳои сайёҳии худ миёни сайёҳон хеле машҳуранд ва дар фасли зимистон бошад, онҳо барои дӯстдорони лижаронии кӯҳӣ ва дигар намудҳои фаъолиятҳои берунӣ дорои ҷозибаҳои хос мебошанд. биандагони азиз, ин буд якчанд маълумот дар бораи беҳтарин маконҳои сайёҳии Аврупо. хайр, то нашрҳои навбатии барномаи Сайёҳати ҷаҳон.